ҷамоати деҳоти ба номи ҷӯра раҳмонови шаҳри турсунзода яке аз ҷамоатҳои дурдасти шаҳр ба ҳисоб рафта, дар тобиати он имрӯз наздик ба 300 хоҷагии деҳқонии инфиродӣ таъсис дода шудааст. шуғли асосии мардуми инҷо кишоварзӣ буда, ҳама сола деҳқонон тамоми намуди зироатҳои кишоварзиро кишт менамоянд. деҳқони хоҷагиҳои хурду бузурги ин гӯшаи ватан кӯшиш менамоянд, ки баҳри пур намудани амнияти озуқавории кишвар саҳмгузор бошанд. 10 сотих замини назди ҳавлигӣ дорам. 3 бор ҳосил мегирам. Якум бор ман картошкаро дар моҳи май тамом кардагим. помидор коридем. аз помидорам хеле ҳосил баланд шуд, нақ шуд. аз 4 тонн зиёдтар помидор фурӯхтем дар бозор. ҳамин оила тамом ба консерва кардам. баъд ман ҳозир чухори макка коридем. инам охири сентябрда тайёр мешавад. баъд ин сол ба ҳам картошка мекорем, якум ҳосил. баъд ҳамин хеле помидор теплиса мекунем. ҳамин назди ҳавлигиро самарадор истифода мебарем. замин ба кор мекунем, меҳнат мекунем. оила тамома пеш мебарем. ҳама духтарон боз хонда истай. маълум мегардад, ки аҳли заҳмати ҷамоатҳои деҳоти шаҳри турсунзода асосан ба сабзавоткорӣ ва истеҳсоли хӯроки чорво машғул буда, дар парвариши дигар зироатҳо низ таҷрибаҳои ибратбахш касб намуданд ва ҳамасола кӯшиш менамоянд бозорҳои минтақа ва пойтахтро бо маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоянд. дар ҳудуди ҷамоат деҳот регар қариб 3,500 оила зиндагӣ дорад. замин назди ҳавлигиашон мана шумо ки шоҳид ҳастен, 2-3 бор ҳосил мегирам. мана як хонадон аз шумо дидан кардем, мана 2-3 ҳосил мегирад. заминҳои назди ҳавлигишон самаранок истифода мебарад. дар ҳудуди ҷамоат бо хоҷагиҳои деҳқонӣ вуҷуд дорад. 198 адад хоҷагии деҳқонӣ, аз он замини 724 гектар замини корами обӣ доранд ва ё кишти шоле, картошка, сабзавотҳо мекоранд. ҳудуди ҷамоат ба мардуми мо меҳнат мекунанд. дар замин назди ҳавлигиашон чи замин назди ҳавлигӣ, чи хоҷагии деҳқонӣ самаранок истифода бурда истодаанд. кӯшиш доранд ки таъмин намудани бозори дохилӣ сахмдор бошанд. саю кӯшиш доранд. шуғли асосии қисмати бештари аҳолии ҷамоату деҳоти шаҳри турсунзода кишоварзӣ буда, мардуми деҳот аз замин фоидаи хуб ба даст меоранд. бо назардошти имкониятҳо сокинони ин минтақа кӯшиш менамоянд, ки рушди истеҳсоли маҳсулоти тару тозаро дар ҳамаи фасли сол афзун намуда, дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми арзанда гузоранд.